Умедворам, ки якояки шумо хубу сиҳату саломату сарбаланду хонаобод ҳам бошед. Имрӯз каме общий суҳбат мекунем ва мафкуравайронсозӣ, ҷангандозӣ, талоши як гурӯҳ. Ман тозиён гуфта будам, бародаро каме хафа шидааст. Дӯстои азизам, ки та тозӣ мегӯӣ, калимаро ман гуфтагӣ, агар ки аз забони ман боша, ин аз торих аст ва ҳазорҳо торихшиносу сухандону дигар дигар инсонҳои, бигем, ки фарзандои сарзамин аз ин калима гуфтагӣ аст. Тозӣ ин торихи худша дора, ида бармегардем. Ин агар лозим боша, ман нуқта ба нуқта аз пайдоиш, аз сол ки аз ҳамаи суҳбат мекунам, иш муҳим нест. Аммо имрӯза суҳбати ман, ки чӣ қадар, бигем, чанд рӯзи таърих суҳбат мекунам ва сахттар мегӯм, чӣ қадар ба шумо сахт расидагӣ, дарк кардагӣ ҳаст, ман дар ҳамин масъала мехоҳам суҳбат кунам. Чаро торихгӯён ё торихнависони тоҷик ё ки намедонам, китобнависони тоҷик танҳо аз қатл, куштори турк ҳарф мезананд 24 соат? Тамоми китобое ки дар бораи, намедонам, тоҷик навишта мешавад, қатли турк, қатли турко, мора кардан, омардан, куштан, и кардан, ӯ кардан ва ғайра дигар. Но при этом ҳоли ягон аснод надоранд, яъне ки исбот кардагӣ нестанд. Шояд инаш аз суханҳои дигар кас, дигаре аз суханҳои дигар кас ва сеюме аз суханҳои дигар кас гирифта омада ва бигем, ки ҳамин хел оҳиста оҳиста қофияҳои хеча ёфта, пайдо карда. Бисёр намедонам, ё ҳамин суханҳо зиёд шидагӣ аст ё кам шидагӣ аст, омадагӣ аст. Вақте дар давлати Сомониён меоянд, мисли ҳамон муллоҳое ки ҳадис нақл мекунанд, гирья карда нақл кардаистааст. Яке ягон ҷо ягон подвиг, яъне ки ягон кори хуби як саҳоба омада мона, дар байни гирья ханда мекунад: ина, ина итакад, ина. Яъне ки айнан ҳамин кора, ҳамин стила мекунанд ҳамин торихнависҳо. Биен, дӯстои азиз, ҳар як инсон як баақл ҳаст. Агар мо фикр кунем, ки ҳамин ояндаи хуб мебара, ҳамин гапе ки ино, бигем, имрӯз ҳамин пропагандаҳое ки мекунанд, воқеъ пропагандаҳои нодуруст, ки танҳо аз як, бигем, туркзабонҳо ё туркҳо фақат қатлу куштор нақл кунанд ва дар худаш омаданда, яъне ки мисли ҳамун домуловорӣ, бигем, дар ягон подвиги саҳоба ё як одами хубда сразу табассум кунад дар байни гирия. Имрӯз мо мебинем, ҳамун ноите ки мекунанд дар ҳаққи туркҳо, гирья мекунанд, вақти худшон дамиянд: ана Сомонӣ иқа давлат дошт, ана иқа дошт, ана иқа дошт, ана иқа дошт. Касе ин зиддият надора. Ман чаро сих зада гап мезанам? То ин ки шумо чувствовать кунед ин чиза, халқ, то ин ки шумо ин чиза нағз чувствовать кунед, як эҳсос кунед, ки чӣ шида истодааст, яъне чӣ ба шумо дар ин қадар неш задан сахт мераса ва 24 соат таърихнависи шумо дар ҳаққи, бигем, туркзабонҳо неш мезананд. Ин нормал метова барои шумо. Сабаб дар чи аст, ира ман гуфтам, шумо дарк кунед. Аввалаш. Дуюмаш, мерем дальше. Сомонӣ аз Балх то замини Қалғоро омад. Замини Қалғо, каганати Қалғҳо қати хиди Сомонӣ, вале Қарахониёни Қалғҳо қати. Баъди бигем ки Қалғоро мезананд, баъд смена династия мешавад. Ана 930-м сол то 944-ум сола, яъне ки 14 сол Сомонӣ машғули территорияи замини Қалғо мешавад. Аз худе ки Тараз аввалин сар мекунад, баъд оҳиста, оҳиста, оҳиста Қулам, Булоғ, и тараф меравад, яъне ки чира то столицияша. Яъне 14 соли ҳаёти давлатдории Сомонӣ ба қатлу киштори қалиқ гузаштагӣ аст. Агар ки шумо аз қатлу киштор гап мезанед, Сомонӣ ба килча қалам омадагӣ набуд аз Балх. Чаро аз ино ҳарф намезанед? Чаро намегӯед, дар инҷа қалғо жертва шида буданд, қалғо бечораҳо жертва шида буданд, яъне кишта буданд қалғоро? Чаро дар инҷа ҳарф намезанед? Аз ғасбҳои Сомонӣ ҳарф намезанед дар инҷа. Чаро инҷа намегӯен, ки торих бурду бохт дошт, яъне мегирифтану мегирифтему ин замони худаш ҳами хел буд? Чаро аз ино ҳарф намезанед? Хоб, агар ки турк шуморо ин кора карда боша, араб ба килчаву қалама омада буд? Ба чӣ омада буд араб? Занҳои тоҷика ин сарзамина, чӣ тоҷику, чӣ турка, учёныйҳои олимони ин сарзамина гирифтан, бурдан, заношона зан кардан гирифтан, гап задагиша калаша биридан, духтароша дар ғуломбозор бировардан, дар бардабозор савдо кардан. Чаро аз ин қадар гап намезанен, хап мекунед? Чаро 24 соат тарихнависи шумо, тарихгӯёни шумо, китобнависони шумо фақат неша дар турк тезкаагӣ аст? Оё ин таърихи тоҷик мешава барои шумо? А? Ин таърих мешава? Аз 30-ум сол то 90-ум сола, 99-ум сола, аз 32 буд, 31, хотирм нест, где-то аз 30-ум сол то 99-ум сола шикасти давлати Сомониён, аз каганати Қалғо саркардагӣ то бигем смена династия Қарахониё қатӣ Сомониё ҷанг кардагӣ аст. Дар инҷа қалиқ мурдагӣ нест, турк мурдагӣ нест. Чи расширение давлати Сомониён, чӣ бигем ки обратный отсчёт то нобуд шидан, яъне шикаст хӯрдани давлати Сомониён. Биё бар бигард, ай 30-ум сол то 99-ум сола, 60 соли давлатдории Сомонӣ ҷанг бо қалғо гузаштагӣ аст. Аз ҳамо омадан аз Балх сар шид ҷанг бо қалғо. Баъди ишғоли Самарқанду Бухоро ки сар кардан ҷанг бо қалғо ё суғдиёра, сомониё омадан, ба килчаву қалама гирифтан суғдиёра. Суғдиё сопротивлять накардан, суғдиё қатъи ҷанг нашид. Ё дигарош қатъи омадан, Самарқанду Бухоро ба килчаву қалама пешвоз гирифтан ира, ё ҷанг карда гирифт ин минтақара, ё Тараза, ё дигар дигар ҷойҳои каганати қалғора то мегӯй то таи сарҳади Чин давлати Сомониён буд. Сомониён бо килчаву қалама гирифт иқа замина. Одам накишт Сомониёт, занак накишт давлати Сомониёт, кӯдак накишт давлати Сомониёт, хун нарехт давлати Сомониёт. Чӣ қадар хуни турк рехт давлати Сомониёт? Чаро аз ино ҳарф намезанӣ ту, э ҷавон? Ё ки ин таърихе ки дорӣ, ин ноитое ки дорӣ, маҳкам мекунед, ё ин ки мо маҷбурем биҷангем, мо ҳам маҷбурем дигар бигем ки бидаги корора гап занем, на фақат таърифу тавсияву қарсаку дигару чизо. Ту медонӣ, ба ин кор чӣ кор кардестӣ? Оянда ин насли, бигем ки тоҷика, насли ин, бигем, порса, ту душман ба майда майда инам хеле душман кардести, ба бигем ки ба турко. Ҳамин аст ки дар дохили Тоҷикистон нафрати тоҷик ба турк аст. Як кӯдаке ки дар қишлоқ аст, дар зиндагиш турка дидагӣ нест, аз нақлҳои нафратомези шумо мерай, мега ки э узбако ё ганда ё турко ку ё ямр мора зиндагӣ кардани мондагӣ нест. Мефаҳмед, ин аст ошибкаи шумо. Вот барои чи, агар ки ман аз ошибкатон гап занам, агар ки камтарак ман гап занам, ки масъалаи торихтона, и қадар реаксиятон боло мешава, мерава температуратон, хотире ки шумо то имрӯз фақат нолиш шунавидагӣ ҳастен, танқид не. Мисли Эмомалӣ Раҳмон. Эмомалӣ Раҳмон ҳам дар атрофаш рақсу бозиву дигари нами шоҳаншоҳу нами пиру пайғамбар оливу инамира шунавидагӣ аст, ки вақти танқида мешунава, реаксияш, гуфтия, рагои кунушканда меравад, ки кӣ ҳақ мета, ки худишда мара танқид куна? Имрӯз та ман намушидагӣ ҳастӣ. Имрӯз та наму ҳастӣ. Дар ҳолате ки як инсон аз озодӣ суҳбат мекуна, он озодие ки ту талаб дорӣ, аммо намефаҳмӣ, ки озодӣ чист худаш. Та агар қадри озодӣ, он чизе ки ҷустуҷӯ дорӣ, гирехтӣ то Аврупоро аз ҷустуҷӯи озодӣ омадӣ, вақте ки як қаллиқ мегуфт, ки ман мехоҳам ҳақм боша, як лақай мега, ки ман мехоҳам ҳақм боша, як помирӣ мега, ман тоҷик нестам, ман помирӣ ҳастам, бадахшӣ ҳастам, аммо ман зиндагӣ мекунам дар ҳайати Тоҷикистон, не ки ҳаққи ман боша, имрӯз яроқ мегирен, болои Бадахшӣ медроен. Имрӯз дар интернет тақлид, танқиди, қатлу куштори Астанара мекунем, ки барои чӣ? Барое ки хатогира гуфт ё ки ҳақиқата гуфт, ториха бидагиша гуфт, бироварда, на ин ки лесиду хов рафт. Агар ки шумо озодиро медонистем, ки озодӣ чист, бале, бародар, ин бародар таърих дора, мо намедонистем таърих доштани қаллағора. Шумо ку аз худтона намехонед, як тарафист аз худтон, не ки ҳадди ақал мегуфтем, ки бародар доштааст, ҳақиқат будааст, ягон мушкилӣ надора. Ё таърих доштани ман таърих доштани ту да зиён дорад? Имрӯз шумо тамоми чиза душман мебинед дар назартон. Барои чӣ медонед? Барои он ки доимо шумо да таърихи намун ноиту гирьяву мотаму унамо чизое ки дар мағзи сари шумо доимо пихат мекунад, ҳатто ки ҳукумат пеши раҳша намегирад, ки чизои исбот нашида ҳаст, ин халқӣ аст, ин халқӣ ноит аст, ин сохта аст, ина бештар арабҳо сохтанд ин чиза, хотире ки дар ин минтақаҳо ҳукумат кунанд, сохтанд байни якдигариш душман кардана. Ин чизои сохта аст, ин ноито исбот надора, ҳақ надорем китоб навиштанда дар чизои сохта. Чизе ки исбот нест, ҳақ надорӣ китоб нависӣ. Чи агар Лоиқ Шералит навишта боша, чи агар, намедонам, Рудаки ки Бобоҷон Ғафуров навишта боша, ҳақ надорад чизе ки исбот нашидааст ноит навишта боша. Пас чаро аз араба нанавишт? Барое ки араб ӯ вақт ҳукумат дошт, инаи чиликша мезад. Ту попробуй ки дар ҳаққи араб як чизи бад бинавис. Ва то имрӯз вақте ки дар араб меоянд, миҷма мезананд, хай, араба мо ракта дига килча надодан, хай, аку уам не ки, хай, мо да дин оварда, ина мусулмон шудем, алҳамдулилло, беҳишт мерем. Не, чанд қа гирифтан? Чӣ хеле ки ҳазорҳо ҳазорҳо зани моро дар майдонҳо шикамоҳошона турко чоп кардан, и кардан, ӯ кардан. Ҳазорҳо ҳазорҳо зани тура бировардан дар, бигем, зани туву турка бировардан дар то Бағдод, то бозорҳои Бағдод, Ғуломбозор, Бардабозорда занои Осиёи Миёнаро бурдан фурӯхтан. Чаро аз ино гап намезанед? Чаро дух намекунед? Ё араб ба қалама омад, иҷора гирифт. Единственный инсоне, ки ислома ба ихтиёр қабул кард, ин қаллиқ буд. Ягон тай дигар то анамиҷара ягон инсон ислома ба ихтиёр қабул кардагӣ нест. Ҳамара аз дами теғ гузарондан. Кадоме ки қабул намекард, калаша биридан, гуфтан, ира хонааш ҳаром аст, занаш талоқ аст. Занша хичо никоҳ кардан гирифтан, духтароша никоҳ кардан гирифтан, заноша никоҳ кардан гирифтан. Ҳатто ки меган, дар торих дар хонаи тоҷик як ҳуҷра, дар хонаи Осиёи Миёна тоҷик як ҳуҷра барои араб буд махсус. Дар уҷа араб зиндагӣ мекард, контроль куна, ин намоз мехона ё намехона. Ягон турк дар хонаи тоҷик даромада, ҳамитари махсус барои контроль зиндагӣ кард? Чаро аз ино гап намезанем? Чаро инора ноид намекунем биромада? Ман барои ҳам мегӯям, ки эй бародарам, аз ин торихнависот хита дур бигӣ, ки мағзи сари тира вайрон карда, тира террорист мекунад, тира қотил мекунад. Оқибат оварда, та оқибат даст ба куштор. Ин нафрате, ки дар дуруни ту пайдо мешава, оҳиста оҳиста ту қотил мешавӣ. Дина шаб як баъди ҳамин навор хона дуромадам, як дӯст аз Амрико занг зад. Як дӯсти амрикоӣ доштам, дорам, амрикоӣ нест, бигем, аммо ҳамватани худмон аст дар Амрико. Як соат зиёд суҳбат кардам, 1 соати 20 минут қариб суҳбат кардам. Баъди суханҳои ман ҳамин як-ду рӯзада як бисёр одаме, бигем, дар Тоҷикистон эшонҳо меган мода, яъне эшонҳо, уно худошона пайваст ба хуни араб ҳисоб мекунанд, яъне ки мо арабҳо ҳастем, яъне асл як эшонҳо одаме шинохта, номша намегӯм, тасмим мегирад генетика биспора, ки ман ки ҳастам аслан худам, ва генетика меспора. Ҳами як-ду рӯзада ответиш меброя. Як-ду рӯзада биромадагӣ аст ва бигем, ки эшон аст, хече куллан тоҷик ва, бигем, аз хуни араб медона эшон ва чеҳрашам монандӣ дора ба арабҳо. Мега, бигем, хел чеҳраҳои эшонҳои мо арабмонанд ҳастанд ку дар асл, яъне ки ҳамон черта лицошон. Генетикаш биромад, мега, ака, мега, ман генетика супориданем. Гуфтам, чӣ будааст? 60% қаллақ турк биромад, мега. Чи, муғул мегӯен, чӣ мегӯен? Турк. 60% генетика турк аст, 15% як чизи дигарро бо чанд фоиз як чизи дигарро, 5% генетикаи араб биромад, мега. Яъне оно ба фоизҳо тақсим мешавад, ки аз куҷоҳо, куҷоҳо, куҷоҳо соединение дорад. 5% араб соединение дорад, 15% порс аст соединениеш, 60% турк аст генетикаш. Марҳамат, 60%, яъне аз 50 боло турк аст. Мондагӣ 40 фоизи дигааш ба чанд генетикаҳо тақсим. Аз ҳамин бигем, ки 5 ё 6 фоизаш, гуфт, араб биромад, яъне генетикаи мо, бигем, ки араб ва основноиш турк биромад, генетикаи туркӣ. Уҷа гирифтем, мега, сравнивать кардем, биромадем. Худи эшон дар Тоҷикистон аст, генетикада рӯй кардагӣ аст. Дидем, мега, амаку ама хандидем, гуфтем ки ҳами хел аст. Эшон хай, дигар чӣ кор кунем? Значит, мо ҳамун генетикамон турк будааст да бештар. Яъне ин аз чӣ меояд? Ин меояд ба сари ози таҳлили тозӣ, яъне дина ҳами кор шид, ҳами шав 60% туркӣ мебирояд генетикаш. Ана сухани тозида меоем. Сухани тозӣ чист? Сухани тозӣ араб гуфтагӣ гап аст. Замоне ин калима таҳқир буд, яъне ки бигем ки ишғолгар буд ва ҷоеш омад 10-ам ба 11-ум аср ин калима калимаи авторитет шид. Вақти қарахониҳо инҷоро гирифтанд, вақти ислома қабул карданд, калимаи тозӣ калимаи авторитет нишид, яъне зур калима шид. Ҳар инсоне ки хатми Қуръон мекард, илмаш дар ислом зур мешид, ӯра тозӣ мегуфтанд, новобаста аз миллаташ, ки ӯра миллаташ чи аст, яъне ӯра тозӣ мегуфтанд. Имрӯз мегӯянд қорӣ, мегӯянд ку мода ҳазрати қорӣ мегӯянд ку, ҳамчунон анамун қорӣ гуфтанӣ. Анамун қорӣ гуфтани гап ворӣ бигем авторитет мегирам. Мисол, дар байни 10-та ҷавон агар сеташ қорӣ боша, шиштаги боша, ҳазрати қорӣ бугӯ, яъне ӯро авторитеташ дар байни ҳафтаи дига болотар аст. Ҳамин тозӣ гуфтани гап замони қарахонӣ 10-ам ба 11-ам аср анами хеле авторитет намешавад, ки аввал тозӣ номи ишғолгар мешавад, баъд аз ислом омадан, тозӣ будан, яъне араб будан, ӯ инсонҳоро ки дина зур мефаҳмид, мегуфтанд тозӣ, яъне араб ҳастӣ. Яъне араб будан то динара дар Тоҷикистон фахр буд, то динара ки мо насли арабҳо ҳастем гуфтан фахр буд. Ва дар ҳамун замон чи қалиқ боша, чи турк боша, чи форс боша, ки дар ҳамун замон қарахониёда ки зур илмаш зур мешид, ӯра мегуфтанд: «О, тозӣ ҳастин, тозӣ, яъне ки араб аст, мисли араб тоза ислома медонад». И тозӣ аз и калима аст биромада. Гӯл баъзеёт хафа мешен, тозӣ бугум, чи тозӣ мегӯй, аз иҷо омадагӣ аст. Агар бирен таърихи як бор варақ бизанен, калимаҳои тозӣ кадом аср чӣ буд, кадом аср чӣ коро мекард, метавонен аз уҷо, аз интернет, аз таърихҳо пайдо кунем. Хулас, калимаи тозӣ авторитет намешавад, яъне дар давлати қарахониё. Яке бародар дар давлати қарахониё пурсидагӣ буд, ки письменности қалғо ё узбако чӣ хеле аст. Хуб, письменность қалғо сета ёки чорта письменность дар таърих давлати тарихдоришон ва то имрӯза панҷум письменность аст, бигем, истифода мебаранд. Аввалин письменности қадимае ки истифода мебурданд, ин рунӣ буд. Рунӣ, ин ҳарфҳо, ин чизҳо, бигем, пурра пухта шидагӣ нестанд, яъне ки пурра пухташида ҳарф нест, куллагиш, бигем, ки сарҷам шида, барои он ки ино вақти ҳарфпазӣ надоштанд, ё мегаштанд ҳар тараф. Ва дуюмин чизе ки номаш аз ёдам биромад, не ки дар Фейсбукум мондагӣ ҳастам, аз он намуд истифода мебурданд, унам пухта шида нест, яъне кам аст, бигем, ҳарфҳо зиёд аст, барои ҷобаҷо кардани мантиқҳо доимо иваз мешавад чизо, яъне ки як чиз дар як ҷо биёд, дигар чиз маъно метаҳад, дигараш биёяд, дар дигар ҷо дигар маъно метаҳад, бо ҳамун дар дигар ҷо биравад, дигар маъно метаҳад. Яъне қиин аст, яъне ки ӯ чиз ҳамун маънидод карданаш, вобаста карданаш қиин аст, барое ки кочевный ҳаёт на он қадар, бигем, ин ҳарфҳоро пухта кардагӣ аст. Сеюмин алфавите ки аз қарахониҳо сар мешавад, ин форсиву арабист, яъне дута ҳарф қатӣ давлатдорӣ мекунанд. Тамоми давлатдоришон асл бо арабӣ бад мегзаранд, мераванд форсӣ ва арабӣ. Дар бораи қадар лоф мезадагӣ мардуми, бигем, имрӯз тоҷик ва мардуми форс, ҳамин қадар инсонҳое ки шараф ёфтана худи дар замони Қарахониҳо, аз ҳамон 10, 11, 12-ҳум аср, яъне се аср шараф ёфтану олим шидану бузург шидан, ин благодаря ҳамоне ҳаст, ки худи Қарахониҳо барои қиин будани, бигем, ҳоли нопухта нашидани ҳарфҳои, бигем, руниву бо як намуди дигар буд, аз он истифода бурдан осонтар буд, ки ҳарфҳои пухташида ва тайёри форсӣ ва арабӣ. Баъд ислома қабул кардан, маҷбур будан ислома қабул кардан, тез ба арабӣ гузаштан, рафтан, ҳамагиш арабӣ менавиштанд. Яъне форсӣ яке аз, бигем, ки ҳарфҳое ки истифода мебурданд дар давлати Қарахониҳо, арабӣ ва форсӣ буд. Дута алфавит қатӣ қалаҳо давлатдорӣ мекарданд, яъне арабӣ, форсӣ. Хулас, барои ҳаминам, чӣ бигем, турк боша, чӣ форс боша, тамоми эҷодиёт бо ҳарфҳои форсӣ гузаштагӣ аст. Тамоми эҷодиёти се асри давлати Қарахониҳо, 10-ҳам, 11-ҳам, 12-ҳам ба 13-ҳам асра, бигем, наздик се аср, тамоми эҷодиётҳо ба форсӣ гузаштагӣ аст. Туркам, дигар дигарам арабӣ ва форсӣ қатӣ гузаштагӣ аст. Барои ҳаминам ин қадар, бигем, ки форсӣ боз ҳам, бигем, решаш бақувват шида, бозам дар тамоми эҷодиётҳову илмҳову дар тамоми чизҳо, яъне ки форсӣ истифода бурда шидагӣ аст. Ози мо кадомимон генетикаи кадом инсонҳоро мо тасдиқ карда наметонем. Барои чӣ? Барое ки дар давлати худи Қарахониҳо, бигем, ки яъне правительный форсӣ суҳбат мекарданд, яъне атроф форсӣ суҳбат мекард, яъне навиштан олимҳо, тамоми инсоне ки менавишт, ӯ форсӣ суҳбат мекарданд. Мо ӯро гуфта наметонем, ози оно тоҷик буданд ё турк буданд. Ози имрӯз инаи савол омадагӣ аст, ки фалонӣ тоҷик буд, тоҷикӣ навиштагӣ аст, и тоҷикӣ навиштагӣ аст, китоби форсӣ навиштагӣ аст, фалон форсӣ навиштагӣ аст, фалон форсӣ навиштагӣ аст, мегим. Не ки агар мо таъриха нигоҳ кунем, дар давлати Қарахониё форсу турк форсӣ навиштагӣ аст, тамоми олимо. Ин маъноеро надорад, касе ки форсӣ навишту форс боша ё форсӣ эҷод кард, форс боша. Яъне ки мо инеҷа бояд биёем, определяться кунем, ки бест ин учёный ҳои мо, ки азбаски доимо форсӣ эҷод мекардану форсӣ гап мезадану форсӣ фикр мекарданд, форсӣ хов медиданд, форсӣ, шояд ӯ турк буд. Яъне мо ӯро гарантия дода наметонем, ки ӯ именно одам форс буд, ё Сино боша, ё дигараш боша, ё намедонам. Ин чизое ки аст, ки бояд мо ира хуб, бигем, изучать кардан мон дар кор аст, киё ҳастанд ино. Шояд 50 дар 50 буд, турку форс аралаш буд. Яъне мо фақат имрӯз баҳо метем аз навиштани форсиш, мефаҳмед, на ин ки ӯ кӣ буду чӣ мехост, фақат аз навиштаниш баҳо метем. Ё ки имрӯз ман қалиқ набошам, ё ки дар худи Тоҷикистон шояд чанд талақаи қалиқе ҳаст, ки профессор ҳастанд, дигар дигар корро қатъи заниматься мекунанд, не ки куллан оилааш, хонааш тоҷикӣ ҳарф мезананд. Якеш, бигем, ки дур намерем, хеш табори худам аст. Ман хонаш рафтам, гудаки зан ҳама тоҷикӣ ҳарф мезананд. Гуфтам: «Ака, ман нафаҳмидам, чӣ гап аст? Худат қалиқ, занат қалиқ, гудакот қалиқ, чаро шумо тоҷикӣ ҳарф мезанед?» Хай, гуфт, атроф ҳама тоҷик аст, барои ҳамо дигар тоҷикӣ ҳарф мезанем. Яъне бибин, аз як ҷо ба як ҷои дигар кӯчида рафтан, аз дигар ҷо ба Данғарара кӯчидан омадан, аз ҷои қалағо ба Данғарара кӯчидан омадан. Куллан дар Данғара тоҷикӣ гап мезанад, оилаош, гудакош ягонташ қалағӣ гап намезанад. Не ки аз қалағо кӯчидан Данғара омада. Вақти кӯчидан омадан, куллан атрофиёи ӯ намедонад, ки ино қалиқ ҳастанд, барое ки ино тоҷикӣ гап мезананд. Барои мегӯям, проблемаи мушкили мактаб мешавад, кӯдакҳо ҷанг мекунанд дар мактаб, агар бидонанд ё қалиқанд, дигар ҷанги ҷанҷоло мешавад, зану зани қалиқову. Яъне ки хотире ки ҳамин чизо нашавад дар мактаб, дар атроф, дар дигар ҷо, ино куллан худшона тоҷик мегӯянд, тоҷикӣ гап мезананд. Хоб, фардо, фарз кардем, фарзанди ӯ инсон, як инсони олим баромад аз ӯ, ки атрофиёи ӯ ё намедонам киҳо медонад, ки ӯ инсон қалиқ аст дар асл, яки тоҷикӣ мехонад, тоҷикӣ менависа, ҳамаи чикорошон тоҷикӣ аст. Яъне ин чизоро мо бояд биомӯзем. Дар оне ки фақат мора кишту, мора каду, мора паронду, мора шикамона чок каду, мора дор кашиду, мора ита каду, мора фақат турко каду, мора турко кишту, туркову туркову турко, ман мегӯм, ман кинени пропагандатона. Ӯ китобҳое ки навишта шидагӣ аст, ӯ қадар ноид чи нав Лоиқ Шералӣ навиштагӣ аст, нав китобхон рӯзи роз мехонад, ё ки худи нам барномаи китобхон дар бораи таърих меояд, ман кунен, ки исбот надора и гапотон. Ин гапҳо оҳиста оҳиста насли ҷавонора нафрат ва бигем ки террорист карда калон мекунад, ки нафрати ӯ фақат бар турк мешавад. Аммо мо аз илм, аз корҳое ки 300 сол агар қарахониҳо агар тоҷик мекиштанд, дар ин давлатдоришон ягон тоҷик зинда намонда буд ва забони тоҷикӣ зинда намонда буд ва ин қадар илми тоҷик рушд намекард, агар ки қарахониҳо тоҷик мекиштанд ё ки қарахониҳо навязывать мекарданд, қалағо, забонҳои худшона болои сари тоҷикҳо. Тамоми ториха нигоҳ кунӣ, Самарқанду Бухорову Хуҷанд ин бигем ки зери тасарруфи туркҳо буданд. Яъне инаш гирифтагӣ аст, дигараш гирифтагӣ аст, сеюмаш гирифтагӣ аст, чорумаш. Аммо суғдӣ на традитсияша гум кардагӣ аст, на забонша гум кардагӣ аст, на бигем ки культураша гум кардагӣ аст, ҳамаи чизиш истодагӣ аст. Агар ки туркҳо мекиштанд, шумо гум мекардед. Лекин кӯтоҳтарин вақта араб традитсиятона ай байн бурд. Ҳамин соли ғасби турко, турко ягонтатона традитсиятона, забонтона аз байн набурд. 300 соле ки Бадахшон дар зери тасарруфи, бигем ки, қарахониҳо буд, қарахонӣ на культураша гирифт, на забонаш дарасид, на занош дарасид, на бачаҳош дарасид. Фақат қатишон по-братски ҳамкорӣ карданд, доляра гирифтанд. Территория территория аст, гӯсфандошона чаронданд, доляшона гирифтанд, ҳамкорӣ карданд. Шоҳошонам истод, раҳбарошонам истод, культурашам истод, традитсияшам истод. Як санги Бадахшон дар расидагӣ нест ва як намедонам чизе дар расидагӣ нест. 300 сол зери тасарруфаш буд, дар дай дасташ буд қарахонӣ, сангаш дар расидагӣ нест. Ҳамашон от души по-братски буданд. Агар ки ӯ мекиштану ӯ нобуд мекардан ин чизора, яъне ки ҳоли имрӯз дар Осиёи Миёна набуден, шумо вуҷуд надоштем. Барои он ки ё ки мисли ҳамон араб омад, кишт, ё маҷбур ман араб шидим гуфтӣ, ё ки намедонам, зери шамшер мерафтӣ, духтарта мегирифт. Аммо ин чизо сурат гирифтагӣ нест. Дар иҷа мо мебинем целости, сохранности, даже аз туркҳо зиёд порсу, бигем ки, самарқандиву бухороиву хуҷандиву бадахшонӣ мондагӣ аст. Яъне ки имрӯз шумо 33 сол ватандорӣ карда, сар карде номҳоро нобуд кардан, мардуморо то хича тоҷик накуна омада кор накардан, ҷои кор надодан ва ғайра ва ғайра. Имрӯз шумо сар кардем ин корро. Яъне ман халқа дар назар надорам, ҳукумата гуфта истодам, ё ки намо инсонои ҳам хел тафаккур, ҳам хел фикр доштара гуфта истодам. Яъне ки шумо карда истоден ин кора. Шумо омаден, дар номусои мо расиден, номои мо омаден, расиден, ҳақ наметен. Мо чӣ кор кунем бояд? Вақте ки омад Қарахониё Суғда гирифт, раҳбар аз қалғо намонд дар уҷа, яъне ки ҳамон раҳбарошон истод. Вақте омадан Бадахшона гирифтан, Шуғнона гирифтан, раҳбарошона иваз накарданд, ин халқа намедон тақсим накарданд, ин халқа тасарруф накарданд, хонаҳои халқа ғорат накарданд, заминои халқа ғорат накарданд. Яъне ҳама моли худаш қатъӣ монд, ҳамин чизе буд, ҳам хел монд. Яъне шумо имрӯз дар 33 сол як ваҷаб замин барои қалғ, як гӯсфандчаронӣ намондед, мефаҳмед? Боз замини 24 соат нафрати мардума болои турк мехезонем, хотир ки худтона укрепить кунен дар уҷа. Агар хафо бигарден, дигар таърих намеёбен. Шумо фақат берун аз ҳамин нафрат, араб да нафрат бихезонен, маҷбурен аз динтон бигарден, барое ки хотире ки аз дин нагарден, пашмои араба қапидагиен, ганда карда наметонен. Ӯ қадар кори кардагиша чӣ кор кардан дар кор? Мо бояд чӣ кор кунем, беистем ки шумо мардума травить кунен, яъне байни, бигем ки, форсу турк, яъне байни тоҷики қалиқ нафрат бихезонен шумо? Мо чӣ кор кунем? Бояд ждать кунем, ки кай фарзандҳои шумо тайёр мешавад ба қатлу киштораву баъд болои сари мо шамшер бикашанд, қатлу кишторда автомат бигиранд, тири танк, пушка бигирану биян бигӯянд, ки ин ном и аз мо аст, и замино, и хонаҳо аз мо буд, шумо кӯчманчиҳо омадагӣ ҳастен. Шумо ира интизор ҳастен ё ира тайёр кастен, ки мо интизор бошем ира? Чаро мо ҳақиқата нагем? Вот барои чӣ кӯшиш мекардем, ки қалиқ илм нагира, савод нагира, қалиқ тариха надона. Вот барои чӣ буд ман ин кора карда истодам, ки сабабаш ки оянда байни инамин тоҷикистониҳо ҷанги ҷанҷол нашавад. Оварден, коре карден, то лашкар бераҳм карден ин мардума, то лашкар болои сари бадахшонӣ бурден. Имрӯз ин мардума и қадар зомби карден ин халқа, ки братишка, бигем, як тараф бесхидат, барои он ки инсони беодоб ҳастӣ, инсони бетарбия ҳастӣ ту. Унам хеле пропагандо, инами немиё нишонаи унам пропагандо ҳастанд, инами нишонаи анамо пропагандоҳои, бигем, ки фақат бад, бад, бад аст. Хоб, имрӯз дар дохили зиндон шакалвори намега, ин фарзанди ҳамин сарзамин аст, и тоҷик аст, и халиқ аст, набояд, бигем, ира даст бардоштан, и азоб додан, яъне ки без ҷиноят кардааст, ҷиноят кардааст, хоб, бо мутобиқи қонун зиндон мешава, як чӣ мешава. Имрӯз тоҷика мурдаву зиндаша тоҷикистонира ба якдигар бизнес карден. Имрӯз рафтен дар Россия, и қадар ришора мондагӣ во, и қадар духтарои тоҷику бачаҳои тоҷика ғулом кардан бо номи ҳоҷиву бо номи намедонам дигару дигаро, ё ки дар худи стройка якдигар фурӯшиву намедонам кидаткуниву пулгириву пулгирезиву бераҳмӣ ба ин миллат. Ин нишонаи инами нафратҳо аст. Ту нафрата ба дигарон мехезонӣ, мисли ҳамоне ки мо як саг доштем. Сагмон Йӯлбарс ном дошт, саги моман буд. Як ҷиянам ҳамун сага доим одамода кишкиш мекард, ҳамун Йӯлбарса кишкиш мекард, ки бигаза. Як рӯз кишкиш кард, ки саг хед хидша газид. Яъне ки айнан анами чиз шида истодааст. Шумо имрӯз кишкиш кардан, кишкиш кардан, таърихи нафрат ба намедонам қатл кардан, киштор кардан, имрӯз худотон худотона газида рафта истодем. Имрӯз дар солдат ҳарбӣ 18-сола кӯдак асу мегирен, мебарен, аз ӯ тараф мурдаш оварда истодем, мефаҳмед? Имрӯз ҷавон зиндон мешавад, ҷиноят карда, тӯҳмат мекунем, дуруни зиндоно пур шид, рекорда задем зиндон кардану қатл карданда. Дар отдел бикша, дар ҳарбӣ бикша, дар намедонам, дар ғуломӣ бигем, ки ғулом кунанд якдигара дар ғарибӣ. Яъне фикр намекунем, ки таъсири пропагандаҳои, бигем, нафрат овардан, дар дили инсон як нафрат пайдо шава, ӯ дигар, бигем, ки ӯ ҳамун нафрат остоста калон шидан мегирад, дигар худат ба худат икора мекунӣ. Ё ин қадар оилаҳое, ки ҷазир шида рафта истодан дар худи дохили Душанбе, яъне ин чӣ нишона аст? Фикр намекунед, ҳамин китобҳои дуруғу нақлҳои дуруға китоб кардан аст, хотире ки намедонам нафрат кунад. Аксараш бофтаву сохта, мисли ҳамоне, ки араб омад, гуфт, ки зардуштиҳо очои худшона никоҳ мекардан, хоҳарои худшона никоҳ мекардан, ҳафтум духтари худшона никоҳ мекардан, фалониёша никоҳ мекардан, бе ягон исбот. То имрӯзи гап омад: аммаша мегирифтан, холаша мегирифтан, ҷиян ҷияна мегирифт, намедонам, ака додар якдигара мегирифт зардуштиҳо. Ва то имрӯз тоҷико ба инами фикр омаданд, ки зардуштӣ бидан, яъне ки хоҳари хита бояд мегирифтӣ, динат иҷозат медод, фалон мекард. Шояд ин чизо набуд, ки инамин дуруғ қати то имрӯза зиндагӣ кардем. Имрӯз мо ӯ чизоро нав нав фаҳмида истодем, ки бест мегем, не, итари набудааст. Имрӯз мо илм ёфтем, ӯро фаҳмидем, аммо мо фикр намекунем, ин нафрате, ки овардан, яъне ҳамин нафрат буд, ки зардуштиҳо якдигарро мегиранд, ҳамин нафрат буд, ки тоҷико байни якдигаришон, форсо душман шиданд, ҳамин нафрат буд, форса пора пора карда партофтагӣ. Оё фикр намекунед, ки ин тарафаш чӣ шида истодааст? Чаро иҷозат метен, бигем, ин пропагандаҳои дуруға? Чаро иҷозат метен ино китоб шава? Чаро пеши раҳша намегирен? Бибинен, ки вақте ки ман ҳамун историяра тарафи дигарша бировардум, ку ҷағғасти миллат биромад. Дӯсте, ки қатим я нон мехӯрд, имрӯз мара мега, ки бляди душманай. Ӯ фикр накарда истодааст: эй, ин бародар дӯст аст, ин барои ватан ҷон канд, дар бари мо омад истод, ҳамаи кора кард, то имрӯза карда истодааст ҳамаи кора. И танҳо таърих аст, бе ман бирам бихонам, аммо куҷош рост аст, куҷош дурӯғ аст, чӣ ба и кора карда истодааст? Кадомитон хаёл овардем, ки чӣ ба Астанаев и кора карда истодааст? Не, фақат эзора чапа пӯшидена, ҳамун доира комментҳо ҳам, ҳамун комментҳое, ки мора турко киштану мора ё киштан, и душмани мо аст, и намедонам, фалони мо аст, и Астана душман шиду, и турк аст, и турки надидӣ, руша нишон дод, дидӣ, нами турко чӣ хел гандан, мора мекишта буданд. Ҳамин аста, фақат хаёли ту ҳамин аст, на ин ки фикр кунӣ, ки бест, шояд и ҳақиқат мега, шояд ҳамин чизое, ки фақат ноид. Чӣ ба мо доим ноид мекунем? Чӣ ба мо доим китобҳои ноид мехонем? Шералиро ҳуй мекунем: мора турко киштану, турко киштану, ва турко задану, турко киштану. Бобоҷона ҳуй мекунӣ: турко задану, турко гирифтану, турко омадан, турко шикам пора кардан, турко омадан, шикамҳоро пора пора кардан, турко. И чӣ аст аслан худаш? И чӣ аст? Чаро аз развитии турко гап намезанем дар иҷа, ки дар ҳолате, ки Сомонӣ агар ин минтақара 90 сол гирифта боша, боқӣ монда куллан турко управлять кардаги аст ин минтақаро. Алон то имрӯз дора Самарқанду Бухоро дар дасти турк аст. Тамоми минораҳое, ки сохтагӣ ҳастанд, турк сохтагӣ аст ёра. Ҳар як минорара бира бибин, кадомиш қарахониҳо сохтагӣ аст, кадомиш монголо сохтагӣ аст, кадоми дигар салҷуқиҳо сохтагӣ аст, кадоми дигар дигараш сохтагӣ аст. Ҳар як минора як империя сохтагӣ дар уҷа даст дорад, нишонаи бадани як империяи туркӣ аст дар уҷа, ҳар як минораҳо, ҳар як биноҳо. Ва уҷа Сомонӣ ҳам сохтагӣ бино ҳаст. Хоб, бинои Сомонӣ сохтагӣ агар ду донаву се дона боша ва ду дона, се донаи дига боқимондагиҳоша агар ҳисоб кунем, ҳар якташ аз як империяи туркӣ аст дар уҷа. Фақат турко моро хароб кардану задан, ҳамин аст дигар кори шумо. Ё ки нами пропагандо, нами китобое, ки асос надора. Ӯ гапо агар асос дошта боша, бо аснодаш, неки ки нақлҳо боша фақат, намедонам, ё баъзеош фармоиши арабӣ буд. Ин чизо. Баъзеош фармоиши арабӣ буд. Яъне ин чиза манъ кунед, пеши раҳша бигиред. Болои сари бояд конкретно учёный ё болои сари бояд конкретно бигем учёный ҳо ва инсонҳо ин тариха бояд биомӯзанд ҳамаша айсар ва бигем баробариша бинависанд. Вагарна ин таърихотон дурӯғ аст, ин таърихотон ягонташ рост нест. Ман инро открыто мегӯям. Барои ҳамон ман гуфтам, ки мо бояд линиямона бигзорем, ки ҳамин линияи сирха нагзарем. Агар мо линияи сирх намондем дар байн, яъне ки шумо ҳақ дода истодем болои сари мо гузашта рафтанд. Мо бояд номҳое, ки дар номи қалғо мондагиу номҳо, ӯро баргардонем дар ҷош, вагарна оқибат надорад. Ман инро конкретно мегӯм, ягон ман пинҳон намекунам. Агар ман миллат травить кардан боша ку, як ҳафта отдых мегирам, як ҳафта навор мекунам, тамоми инами бигем, ки минус, минус, минус. Фардо мехезам, бигем, ки мегӯям, ки бес чӣ гап аст. Яъне ки ман ҳозир нейтральный ша гуфта истодам, хизматҳоша. Агар ман қатли киштори сомониҳоро агар бугум, яъне ки аз соли сиюм 930-м, 32-м то 99-м сола қалиқ қатӣ ҷанг кардагӣ аст. Яъне аввал расширять кардагӣ аст то 46-м сола, 46-м, 48-м сола, яъне ки расширять кардагӣ аст дар ин мобайн, яъне 16-18 сол қалғоро зада, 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 то ҳамо бигем, ки столица ошон, дигар ҷошона гирифтагӣ аст. Баъд аз ӯ обратный отсчёт то 99-м сола қалғо зада омадагӣ ҳастанд. Яъне ҳамаи нами ҷанг гузаштагӣ аст. Сомонӣ чой хӯрдан да вақт надошт, чой бихӯра, барое ки доимо поле аз и тараф, бигем, қалғо қатӣ ҷанг буд, аз и тараф проблемаҳои, бигем, дохиливу дигар тараф буд. Яъне агар ҳозир ман биковум як гала, бигем, ки тарафи минусша, аз саҳар то бегара мешинам, мегӯм, ки чӣ минусҳо дошт. Бием, бароямо определять кунед. Ҳукумат ман ки ӯ пропагандора, ӯ домулоҷонта, эшонҷонта, кияй манш ки ва ӯ лексияҳое, ки дода истодааст, ҳамаш лексияҳои ненависть аст, дурӯғ аст, шайтонӣ аст, асос надора, ягон асоси таърихӣ надора. Фақат сухани халқӣ ё фармоиши арабист дар уҷа, дигар чизе дар уҷа асос надорад. Ман 10 бор гуфтам, ки домулоҷонат биё иҷа, ман таърих қатӣ спор кунам, биё таърих қатӣ. Гуфтам, тарафи дигарам боша дар бораи тӯҳмат карданот. Яъне ки алон дора қабул намекунад. Ё ҳоиш мекунед, ё ки манш мекунӣ ира, ин таъриха ман мекунӣ. Яъне ин лексияҳоро ҳамаша тоза кар. Яке дигаратун, ав диловарат, ки таърихшиносоро меёрад, фаҳмаш ноид мекунӣ. Як одами дурусте нест, ки аз таърих бига, ки мамин ҳаминҷа мо мардаквораи таърих буд. Мардакворона найташид, мардак найташид, мардак бачаи мардак найра кар, бачаи мусфед най кор шид. Е она шо бараф мешинанд, шикамон. Е бача, чи аст худаш и таърихаш ё мотамхона? Барои ҳамо манш кунен, ҳукумат. Ман аз шумо мегӯям, ки манш кунен ира, ки оқибаташ и оқибати хуб надорад. Боқӣ саломат, сарбаланд, хонаобод бошед. Инаи янгатонаи чанд бор удалить чӣ мекунам, бигем, ки рӯзам омадан мегирад. Саломат бошед. Ина тарбия, ина оқибати тарбияи ноид, ина миё ҳастанд. Бибинед, ина чие, фаҳмиде? Зинда бош, ҳамватанам. Ман дар асл дар ӯ сарзамин ба чашми хиёнат ҳам нигоҳ кардагӣ нестам. Ва асл дар миллатам ба чашми хиёнат нигоҳ кардагӣ нестам. Не ки баъзе тварое ки ҳастанд дар уҷа, баъзе тваро ки ман тозӣ мегӯм, онҳо тваро да дахл дорад, яъне миллат да не. Чаро мардуми Суғд, мардуми Бадахшон дар ин гапҳо ё дигар минтақао мардум реаксия намекунанд, ки намегӯянд? Не ки ҳамун чандта инсон, оли як одам дар як ҷо ридасту саросима будааст, коғаз поғаз наёфтааст, кунша тоза куна, саросима давидааст, биромадааст, як як чӣ қати тоза кардасту, ба фикрам, соз тоза шидагӣ будааст кунушу, не ки хиёл кардааст, ки кунум тоза нест. Баъд дар ҳар ҷое меистодааст, ҳар ягон бӯи камтарак безеб биёяд ку, аз куни худаш хавотир мешидааст: бача, ман куна тоза карда будам, соз накардам, яки дигарро нафаҳмай, бурад ки безеб бад мешавад. Бача, ӯ доимо аз куни худ алахон мешидааст. Яъне ин калимаҳода алахон мешидагии инсонҳо, ин суханҳода, ӯ ҳамон инсонҳое ки куношон ҷазир ҳастанд, ки алахон мешаванд, ва инсоне ки аслӣ фарзанди сарзамин ҳастанд, аслӣ бигем ки номусу нанги сарзаминӣ, бигем ки ин сарзаминӣ доранд, онҳо ягонташ хавотир намешаванд. Асил бигем ки тоҷик, ки худша тоҷик медонад, сарзаминӣ аст, ӯ хавотир намешавад аз ин гапҳо. Ӯ гапҳоро мерава, мехонад. Ӯ хавотир мешидагиё онамо арабзодаҳо ҳастанд, ки беш ки мо нафаҳмида намонанд. Ман барои чӣ гуфтам, ки бояд генетика бигирем, бояд генетика биспорем, ва шуморам тавсия метам. Ҳозир дар любой ҷо, мисол, чи дар Қазоқистон боша, чи дар Ташкент боша, чи дар Амрико, ӯ қадар қимат нест, ҳамон 1000 сомона, 100 доллараш ҳами 80, 800 сомон, 700 сомон, 600 сомон, 1000 сомон, ҳам қадар. Ҳами 100 доллар, 200 доллар аст, ё ки аюам арзон аст, 40 доллараш ҳам аст. Бигем, просто барои як генетика муайян чӣ кардан, ҳамун хубуш ҳамун 80 доллара, 90 доллараша бигирен. Агар ҳамун бигем ки средний ҳамун пропорсия генетикара меброра, мета метавонем ки бигирен, кадомиш ҳастем бештар. Шояд ки бифаҳмем, ки шумо дар генетикатон хуни туркӣ дорен, ки шумо 30%, 20% туркӣ дорен, шояд ин нафрат аз шумо нобуд шавад. Бигем ки бест ман турк бугум, ман 30% қадам турк ҳастам, чаро мо ин нафрата бикунем? Ва худи ҳам милоҷон табиги бирор бироя, бовар ки турк мебироя. Ҳама инсон тоза турк мебироя хунаш, инами қадар порс намебироя. Яки баъзе инсонҳои дигар ё араб мебироянд, ё турк мебироянд, барое ки бештар ишғоли ҷо дасти ино буданд. Саломат бошен, дӯстои азизам. Фикр, назар солимтона зери коммент бинависед ва бигем ки нафрат аз дил дур кунед. Ва ҳар чизе аст, ин торих аст, каҷ аст, клет аст, бигем ки ҷои танқид дорад, ҷои таъриф дорад. Вақте ки ира мондан, намедонам, тамоми инсони эзора чапана пӯшида болои сари инсон: ту душман будай, ту душман будай. Пас ин қадар торихе ки шумо хондестен, шумо душман нестен дар ин миллату? Гуфтагӣ савол пайдо мешавад, ки да як калимаш ма душмани тоҷик бошем, ва ин қадар калимаҳо қатъи шумо дӯст шида метавонем, дар мо ин қадар нафратҳо қатъи шумо дӯст шида метавонем ба мо? Гуфтагӣ саволҳо пайдо мешавад. Фаҳмидед? Зиндаву саломат бош.